салом, душанбе сити аст. барномаи муаррифии мавзеъҳои пойтахт. ин навбат мо меҳмони хонамузеи устоди Айнӣ шудем. моҳи апрели соли 1951 устоди Айнӣ нахустин президенти Академияи илмҳои Тоҷикистон интихоб гардида барои иҷрои масъулияти нав бо аҳли оилааш аз Самарқанд ба Душанбе мекӯчад. дар Душанбе ба устод дар кӯчаи Ҳамза Ҳакимзода, Саид Носирови имрӯза хонаи нав тақдим шуд ва аҳли оилаи Айнӣ дар ин ҷо маскан гирифтанд. то вафоташ дар соли 1954 устод дар ҳамин хона зиндагӣ кардааст. ин дару девор шоҳиди шабҳои бехобӣ, эҷоду пажӯҳиш ва фароғати ӯ гардидаанд. баъд аз вафоти Айнӣ аҳли оилаи ӯ боз чандин сол дар ин хона иқомат доштанд. соли 1978 бахшида ба 100-солагии устод манзили ӯ ба осорхона табдил ёфт. дар хонамузей ба мо нақл карданд ки имрӯз тарҳи хонаи устод каме тағйир ёфтааст. қисме аз ҷиҳози имрӯзаи хона дертар ба ин ҷо оварда шудааст. масалан мизи кории устод дар Академияи илмҳо ба ин ҷо танҳо пас аз ба осорхона табдил додани манзили ӯ оварда шудааст. имрӯз ҳуҷраҳои хона вобаста ба давраҳои гуногуни ҳаёти устод ба толорҳои Бухоро, Самарқанд ва Душанбе ҷудо шудаанд. дар осорхона ҷиҳози гуногун аз ҷумла дастхатҳои устод, нусхаи мактубҳо, асо, соат, либос ва ҳатто хомаю рангдони дӯстдоштаи устодро дидан мумкин аст. дар ҳар яке аз ин толорҳо ҷиҳози шахсии устод вобаста ба давр ба намоиш гузошта шудааст. дар бойгонии осорхона 3 шарти устод Айнӣ ки дар паси утоқи корияш навишта шуда буд боқӣ мондааст. нақл мекунанд ки устод ба меҳмононе ки ба дидорбинияш меомаданд чунин шартҳо гузошта буд: дар назди ман бисёр нашинед ки ман машғули кор ҳастам. таваққуи дастархон надошта бошед ки ман дастёр надорам ва дар ин ҷо имкони шаб хоб рафтан нест. ва шояд маҳз риояи ҳамин шартҳо сабаби пурмаҳсулии кори устод буд. дар осорхона дафтари махсуси қайди меҳмонон бурда мешавад ва мо низ таъссуроти худро аз боздиди хонамузеи устод дар ин дафтар қайд мекунем. воқеан дари хонамузеи устоди Айнӣ аз рӯзи сешанбе то ҷумъа аз соати 9 субҳ то 5 бегоҳ ва рӯзи шанбе то соати 3 барои меҳмонон боз аст. ғайр аз хонамузеи Садриддин Айнӣ дар Душанбе боз ду хонамузеи дигари устод дар шаҳрҳои Бухоро ва Самарқанд мавҷуданд ки якуми хонаи падарии устод ва дигар хонаи худи устод ки қисми зиёди умраш дар он зиндагӣ кардааст мебошанд. соли 2018 бахшида ба 140-солагии Садриддин Айнӣ хонамузеи ӯ таъмиру бозсозӣ шуда дар фазои тантанавӣ ифтитоҳ гардид. ҳифзи хонамузеи Айнӣ на танҳо арҷгузорӣ ба равони адиби бузург, балки арҷгузорӣ ба давраи таърихии ташаккули миллат аст. аз боздиди ин макон бошад бешак таъссуроти нотакрор мегиред. хайр, то саёҳати оянда.